ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия барои муҳорибаи навбатии худ омода аст. оиди ин чиз худи варзишгар дар саҳифаҳои иҷтимоии худ хабар дода чунин суханҳо навишт: шоҳ бармегардад, ягон кас дар бехатарӣ нест, онҳоро дар навбат монед, забт кардан идома дорад, навиштааст Топурия. Ва дӯстон, чӣ гуна ки медонед, UFC муҳорибаи Арманд Царукян зидди Дэн Хукерро расман эълон карданд ва Дана Вайт худаш тасдиқ кард ки ғолиби муҳорибаи онҳо барои камарбанд меҷангад. Ба фикри шумо дӯстон, рақиби навбатии Топурия Гейҷи ё ин ки Пимблед мешавад, ё ин ки Илия интизори ғолиби муҳорибаи Царукян ва Хукер мешавад? Метавонед фикрҳои худро нависед. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. дӯстон, имрӯз оиди муҳорибаи Анкалаев ва Перейра маълумотҳои ғайриоддӣ баромаданд ва ҳозир ҳамаашро пешкаши шумо мекунем. чӣ гуне ки аз навори гузаштаи мо медонед, менеҷери Магомед Анкалаев Али Абдулазиз гуфт ки дар вақти омодашавӣ бо Анкалаев чӣ коре рух дод ва ин чизро бояд худи Анкалаев хабар диҳад. ҳамчунин Али қайд кард ки онҳо ба Магомед тавсия доданд ки ба ин муҳориба набарояд, лекин Магомед худаш қарор баровард ки ба муҳориба мебарояд. хуб дӯстон, акнун имрӯз хабар баромад ва ҳатто навор баромад ки 20 рӯз пеш аз муҳориба Магомед Анкалаев бо қабурғаҳои шикаста ба муҳориба баромад ва дар ин навор дида мешавад ки ӯ дар ҳақиқат осеби қабурға дорад. ва дӯстон, ҳозир акнун чизҳои аз ҳама ғайриоддиро ба шумо пешниҳод мекунем. барои ҳамин бодиққат бошед ва баъд қарори худро бароред. якум ин ки Али Абдулазиз шаби гузашта хабар дод ки Анкалаев осеб дошт. ин чизро ба қайд мегирем дӯстон. шаби гузашта Али ин суханҳоро навишт. навори осеби Магомед имрӯз баромад ва онро яке аз журналистони бразилӣ нашр кард. бинед дӯстон, навори эксклюзивӣ, лекин дар канали журналисти бразилӣ мебарояд. ин якум. дуюм ин ки ана ҳамин журналисти бразилӣ як ҳафта пеш аз муҳориба аз мураббии бразилӣ Магомед Анкалаев оид ба ҷуҷитсо Рони Маркес интервю гирифта буд. ин дуюм. сеюм. акнун ба худи муҳориба назар мекунем. Перейра зуд ба Магомед ҳамла кард ва вақте ки Магомед афтид, Перейра ба ана ҳамон ҷои осеб доштаи Магомед зарба зад. яъне чунин ба назар мерасид ки Алекс аз осеби Магомед бохабар буд. ин чизро тасдиқ карда намешавад дӯстон, фақат ки оиди ӯ гап зада мешавад. акнун дар ин ҷо савол пайдо мешавад: агар ҳама чиз дар ҳақиқат ҳамин гуна бошад, пас Перейра аз куҷо фаҳмид ки Магомед осеб дорад? ҷавоб чунин аст дӯстон. журналисти бразилӣ ки бо дастаи Перейра дар алоқа аст, маълум мешавад ки бо мураббии бразилӣ Анкалаев низ дар алоқа аст. ва боз дӯстон, чӣ гуна чунин видео дар дасти журналисти бразилӣ афтид? боз як саволи дигар: оё мешавад гуфта ки ин наворро баъди муҳориба сабт карданд? не, намешавад. ва ана барои чӣ? дар ин навор дида мешавад ки Магомед мӯи сар ва риши дарозтар дорад. ана дар вақти муҳориба бошад мӯи сараш кам кардагӣ аст ва ришҳояш низ каме пасттар карда шудааст. аз ин ҷо аниқ гуфта мешавад ки ин навор пеш аз муҳориба буд. чӣ гуна ки мебинед дӯстон, дар ин ҷо якчанд корҳои ғайриоддӣ рух додааст, лекин дар ин ҷо худи Магомед Анкалаев гунаҳгор аст ки бо чунин осеб ба муҳориба баромад. ҳамчунин дар ин ҷо Перейраро гунаҳгор карда намешавад, чунки ӯ баромада вазифаи худро иҷро кард ва пирӯз шуд. лекин дар ин ҷо чунин ба назар мерасад гӯё ки касе рафтори мушӣ кардааст ва оиди осеби Магомед ба дастаи Перейра хабар додааст. агар мо боз як маротибаи дигар ба худи муҳориба баргардем ва тамошо кунем, дар вақти ҷанг Магомед маҳз ана ҳамон ҷои осеб доштаи худро ҳимоя кард, а Алекс бошад ба ана ҳамон ҷои осеб доштаи ӯ якчанд зарба бо оринҷи даст зад. акнун дӯстон, баъди ин маълумотҳо шумо даромада муҳорибаро як маротибаи дигар тамошо кунед, лекин ин дафъа чунин тамошо кунед ки шумо аз осеби Магомед хабар доред ва баъд фикрҳои худро дар комментария нависед ки оё мураббии бразилӣ Магомед ӯро дар ҳамватанони худ фурӯхта метавонист ва оё оиди осеби ӯ хабар дода метавонист ё не? то наворҳои баъдӣ дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.